Раҳим Продакшн. Э воє, безор шидам, безор шидам. Э марда, э хеля кори хонара ки мешини ҳаминҷа. Ин бо чия гудакош бовар кун. Ин намедонӣ ки хати мардак ман чӣ кор кунам охие. Ира би, ин об сонда, ина ина дастам гапа намегирам. Биши ҳаминҷа, рӯзи дароз биши. Нигоҳ гав намезана. Ой чӣ худам хуб бенамуд кадаси марда? Марда? Гап намезана. Ман чӣ кор мекунам? Ин ото мочи ман хато када ки мара дар ҳамин ту дода. Э вое. Хати пир меша нигоҳ кун. Рӯзи дароз ранги ҳайкал ҳамонҷа истода. На гав мезана, на чӣ. Бовар ки худ рафт маъни мардак да. Хати мардак ман чӣ хел зиндагӣ мекунам? Чӣ хел зиндагӣ кардастам? Э вой дод! Мардак! Э хоша я бор бинам ку куҷо шид дига на зангириш маълум шид, на шукниш маълум шид. Э исоқ шид чи? Хош? А хош. Ассалому алайкум, янга созӣ? Ва алайкум, ҳамин ту намерасиди ҳаминҷа. Хош? Хош чо кар гира дори созӣ? Хош янгамаи. Чӣ гира дори хош? Чӣ дардаш задан? Хош созӣ? Хай чӣ гап шид? Гира накунам хе? Зан гирифтам, зан гирифтам. Ҳамуро гуфтам як бор бинам ку куҷо шиди охи? На зангирид маълум шид, на шукрид маълум шид. Э ит да мактаб доду вою дам осмон буд ман зангирим хе мекунам хе мекунам гуфта чо кари ой дида да пари ру ҳашт қатора рафтестай? Зан гирифтам, зан гирифтам. О ҳамуро мегум ту ятоқа хӯрдӣ бехабар ай мо зана гирифтӣ ӯ? Ҳамун нахӯрдагӣ сошид Зараҷон, нахӯрдагӣ сошид. Чӣ гап шуд охи? Ку буфаҳмон одамо зан мегиранд, ихе хирсандан ваян ту чо гира дорӣ охи? Охи одамо зан мегиранд, якчун ду меша. Ана як саршона ду сар мекунанд, пага фарзандо меша, се сар меша. Як хонашона ободӣ меша. Ома ай занум гирифтагӣ як сару на ду сар шид, на ягон фоидаву на як хубӣ дар хона омад. Болои ҳамаи рафиқи ай ҳама наздикам мурд. Ман мешиносам ша. Э ҳамаоя мешинохт, доим дар сари китфум буд. Доим ҳамрозу ҳамдардум буд. Чӣ да мурд? Занат зад ша? На занум зада, на задум, на касал шид. Ҳамта мурд. Ҳамин зана гирифтум вай мурд. Папугай чӣ худ ба худ мемура? Медонӣ барои чӣ вай мурд? Барои чӣ мурд? Ай рӯзи ҳамин зана ки албасия овардум, вай ҳайвон кумали мо худ мо рӯз надорем. Ай рӯзи мо албасия овардум, ай вақвақи лақлақи зана ки албастира бечораи папугаем вақти гавзанӣ наёфт мурд. Гуфтам ки ман ҳам хеле чизоро нағз намебинам. Сари одам мешаб гаштам ами дунё дунё. Аса. Ҳа чон кардӣ занакҷон? Ҳама дуруст ми? Ҳа на. Ҳа чиз кира гаштӣ инҷа ва? Ҳеч не ами гуфтам ки бирам аму як кор беру беру. О занак ту мана карон рӯз шарманда мегӯ байни эсми мардумро ту мана чиз карози обрӯи нодобру фуромадост. Ту обрӯ мана апатало по базадӣ. Мардак мад ҳамин чиё ҳамин чиё маъқул не охи. Ҳа маъқул ҳаст нест ту нав арӯз як ҳафта шудааст оли? Е? Не, не. Соати расон нуним ба мехези мардум чиз мегӯн инҷа деҳа. Э мара обрӯ ман апатало по базадӣ. Е аз сарат монад ҳамин кору борад мана дилама гирифта арӯси як ҳафтина аллакай шарманда. Мо ин кор ба рафти ама ман худат медонӣ шарманда накунда кун шарманда кардем де кун рафт. Е нами занак ҳеҷ чиз намешад, да намешад гуфтиам а гуфта на як чи шудиам дарам пас бирова. Та омаданша савол меним кардам. Нафаси озо барама кай қафои коршам рафт кордай куҷо мебинам ман чӣ кор дорам. Ҳамура ба қапма ҳаму одама ҳозиҷа аввал ма бояд ин занака бибинам. Чунки хабарро ҳамара мада ҳами додагиаш. Ҳози ман дарша так так кунам. Ҳози. Хола? Кия? Салом алейкум хола. Омадӣ? Хола ҷон созен? Созен тинҷе. Коракатон хуб аст? Омадӣ? О, ҳаму хабар дода будем ку мо ҳамро хостем омадем бубарем ку. О, майла. Даниё шомада биген? Мара гӯш ку, бо айнои ма ягон чӣ гав назанӣ. Ма айнои шумо шуморо наидам намедонам. Наидам намедонам. Ина гӯш кун, одами хуб боша, оида ҳайндари мара би, ма иса ҳай мекунам, вай ус мегардам. Ноодам, ноодам бача будам. Барша. Барша 2 сол хизмат. 2 сол азобш метум. Азобш бутам. Азобш метум, о. Ҳаёта бифаҳма. Кати иғам теш фаҳмиди? Одамш мекунам, одам. Гӯш кун. Инами хона дидасти? Эй, ана у чапарак дора? Анами хона. Боз ман бачама файрод мекунам. Фаҳмиди? Майли. Кати ҳамраҳ мера то уҷа. Бачатуна файрод кунӣ? Нарғул ҷон. Нарғул. Исми бачам? Файрод ку бачатуна. Биё бачам. Биё якат кати бира. Гӯш кун. Хеле додарҷон, сози тинҷи? Гӯш кун мара. И акат ту кор нагӣ корода. Ине мебарата ҳам хонаша нишон метия, хони қошай ку. Хони ҳавая нишон те, фаҳмидӣ? Хони ҳавая нишон те, бо и худаш медонӣ чӣ кор кунад. Бадави хай. Раҳмат, и хубиёта фаромӯш намекунӣ. Биё ку. Бо вай накун, ман нигоҳ мекунам, мекушам. Ман шарманда шудям аз дасти ин занак. Ҳамин кор ба бурафта, ҳамин азоби ҳамина набинам, шармандагӣ дакун. Ин чӣ хел мешад? Ман ҳеҷ нафаҳмидам. Ин занак, не ин дигар бало офати ҷон. Е, ман ҳамин модарам гирифта оварда, ҳамин арӯз ман ба додам. Худаш ҳеҷ аблава, аблава омадааст. Ҳеҷ аблава омадааст. Ҳаминҷоро камтар бурам. Оҳ, мана камани тая, лонкаи бӯи тая, дар балкон шиштагиям, пложна, пложна, пложна. Бо чӣ хали буд? Қани, Халиҷон? Рафтем, рафтем. Нархун ҷон, иҷа биё. Ман ина ин шакалота бигӣ. Қобчара дидӣ, дар сараш мекашем, мегирем дуруи мошин. Фаҳмидӣ? Ҳар хушрӯ. Резки. Резки, о, биё иҷа. Биё, биё. О, ҳо, ҳо, ҳо. Эй, холаҷон, зинда бошӣ. Рафтем, қапидемша, бовар ки дар дуруи қопча. Дар дуруи қопча дохтемша. Я азоби азобиш метем ку? Э, бача чокади. Қапидемша охи? Қапидемша, о. Мара набинам. Дари ҳамсоягӣ нито мешавада? Медонам, медонам. Вой хуби ихта фаромӯш намекунӣ. Ку чико канед? Ма ура қапидум. Азобиш бутен ки бифаҳма ки ҳамсоя чия бад, ҳа. Албатта, бо ма ура ку? Азобиш бутен. Ҳоли сурат гирифтагим, ҳоли аҳвол ша бор биби. Ку да чи аҳволай биним? Биним ша да чи аҳволай? Ина, ина я бор бибинаш. Пенҷар шуд. Кади холаҷон? Ай сартон мона як. Чӣ ба? Қапидантон не. Чико карден шумо? Чо карден? Охи ҳамин бача нишон дод, ман рафтам қапидам ша. Қапидем, бурдемш. Сарат мона кати девонагит. Охи ма тура гуфтам раҳа нишон де, нагуфтам ки одама нишон де дар сари дила далови. Чӣ мезанӣ? Ки мо кира қапидем агане? Охи и қош нест. Ҷон вазмиш. Охи маро шарманда кард. Охи кияй ба и? И кия? И зани қошай.